ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бохтар Сити. ду сарғанӯжини буғизи нозоида бародарон аст, баришмо навор мекунем. Навора то ахира тамошо кунед, фикр ақидотон дар зери комментария бинависед. Яктай лайка дареғ надоре бародарон азиз, подписатсия падилисарам бикунед бародарон азиз, то ки наворҳои хубу бештар шаванд. иншоалло ки молорам молои беҳтаринан, ҳарчанд ғанӯжинакҳои нозоида масъалаи хӯрдан аҳлишон кафолат дода мешавад. буғизишонам 100% гарантия метиҳем бародарон азиз. ҳар димоло буғизанд 6 моҳа буғиза инами якум номри якмон 6 моҳа зоитар буғиза бародарон азиз ки хишу гусалаш даста мезананд. рақами номри якмо анамия бародарон азиз. бародарон азиз, моло қарор доранд дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамо ватсап имо ҳаст. метавонед занг бизанед бипурсед, метавонед ки ай пеши хона да биёед бибинед. масъала аҳлишон беҳад молако аҳлан хӯрданшонам 200% кафолат дода мешавад. хушрӯ тамошо кунед. ин дар ин рақами номри димон камтар аввал маълумот дар бораи рақами як битем, иншоалло баъд мегзарем ба рақами ду. ина бародарон аз тарафи қафои мол хушрӯ тамошо кунед. ина як пота биҷумонҷад беҳад синаҳаки хуб дора бародари азиз. ина хушрӯ ай пеши тамошо кунед. масъалаи халтасинаша чоч паршам як биҷумон пота. хулоса ки сина хубам дора. ина ай пеш бе паза беҳиши бубинед бародарон, беҳад сина пари хуб дора. мол рақами яки моҳай. ина и тарафи ростанашам бубинед бародарон, беҳад чоч пари дарозаки хуб дора. 4 та чоч дистансияи чочошам нағза. ина хушрӯ тамошо кунед ки и ҳоли ба вақти зоиданша беҳад синаи хуб менаҳад. иншоалло ки чоч пари хубам дора. хулоса ки беҳад молаки аҳлай. нами рақами номри якмо. рақамои телефон 917 38 98 78 гуфтем гузаштем. ватсап имо ҳаст, метавонед занг бизанед, харидор кунед. моли беҳтарина иншоалло. хулоса бародарон азиз, рақами номри якмо ҳамин. нархшам нархи дастрас 12,5 сомон муомила дорад. доставкашам ҳаст бародарон азиз. ҳамин нарх туғри шид, муомила шид. иншоалло ки доставкаш ҳисоби канали Бохтар Сити мешавад. бародарон аз ногуфтан навна ки молҳо дар якҷоягирам савдо мешаванд, тоқатоқарам савдо мешаванд. молое ки дина дар навор гузоштем бародарон аз ваёрам пурсидестанд, нархшон туғри наомадааст. касе ки мегира ба ӯ дутағиқаи динагинарам муомила кунад. иншоалло ки муомила мекунем. моло баҳри шумо бародарон аз барои фурӯхтананд. муомила кунед, иншоалло ки харидорӣ кунед, муомила хуб мешавад. бародарон аз моли рақами димо анамия бе павза мо нишон медиҳем. чуҷагна анами рақами номри димоай ҳол дандонои калонша партифтагинес дандонои гусолагиша. иш дандони калон бировардагиай. рақами номри якмо дандони калон дора. иш бировардагӣ нест. ишам бибинед бародарон аз чоч пари хуб дора, синаи хуб дора. иншоалло ин бе павз бе ягон чи ай қафош синаша тамошо кунед. чӯчакҳои ғафси хуб дора. ин халтасинашам халтасинаи хуби хушрӯ дора. иншоалло ки масъалаи аҳли шабора нишон медиҳем. бигзарем бе павза бе ягон шина бародарон азиз, хушрӯ тамошо кунед. чоч пари сафеди хушрӯ дора, синаи хубам дора. иншоалло масъалаи аҳлиш беҳад молаки аҳла. хушрӯ тамошо кунед. дандонои гусолаги шаҳолиям ё шаймол. масъалаи аҳлиш хӯрданаш зури бада. ҳар душам беҳад молакҳои хӯрданшу хулоса ки ҳамаш кафолат дода мешавад. масъалаи буғизишон гусалаш мезанад, даста калона ки шумо мезанад. ҳамин мол бародарон дар 5 моҳагиш зан мезанад, 6 моҳагиш дар даста мезанад, 6 моҳагиш медурад даста мезанад. иншоалло ки гусалашон калон даста мезанад. хушрӯи хел бисёр бад намекунем, даста мемонӣ камтар одам мефаҳмидаги боша зер мекунӣ. иншоалло ки гусала мезанад, хушрӯ мебинӣ гусалара. рақами номри якмон 12,5 сомон муомила дора. ина рақами номри ду. рақами номри думон бародарон аз 12,000 сомон муомилаи хуб дора. занг бизанед, харидорӣ кунед. ҳарчанд нархошон дастрас ай, дар якҷоягирам бародарон азиз савдо мешаванд. муомилаи хуб мешавад. иншоалло дар якҷоягида касе ки якҷоя бигирад бо хубтару беҳтар мешавад. доставкаша ҳисоби канали мо ай. бародарон аз дар ҳамин ҷо мо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. парвардигор ҳамаи бародарои ғарибу мусофири моро
барори кор сарбаландӣ хонободӣ танҷамони насиби рӯзӣ гардона, ризқшона аз хазинаи ғайбаш ай ризқи ҳалол насиб гардона, баракат дар касбу кор дар ҳаёту зиндагишон насиб гардона, омадани падару модар зану фарзандонашонам насиби рӯзӣ гардона то наворҳои оянда. худо ҳофиз. бародарон, дар охир ҳамин як таи лайка бизане баҳри ҳамин навори мо. Иншоалло ки навори мо баҳри шумоай. ба як та лайка задан ягон ҷои шумо кам намешавад. Иншоалло ки пешрави кори мо мешавад. мо дар ҳаққи ҳамаи шумо бародарони азиз, подписчикони азиз дуо гӯем. худоам баракат дар ҳаёту зиндаги касбу кортон насиб гардад. То навори оянда. худоҳофиз.